дар осорхонаи миллии Тоҷикистон таҳти унвони ҳифзи пиряхҳо омили ҳифзи баҳри Арал намоиши офаридаҳои рассомони давлатҳои Осиёи Марказӣ ифтитоҳ гардид. дар намоиш наздик ба 100 асари рассомӣ ба маърази тамошо гузошта шудааст ки аз ҷониби мусаввирони давлатҳои Осиёи Марказӣ офарида шуданд. мавзӯи асосии мусаввараҳо табиат, об, тағйирёбии иқлим ва наҷоти баҳри Арал буда дар сатҳи баланд ва ҷанрҳои гуногуни ҳунари рассомӣ офарида шуданд. бояд тазаккур дод ки Тоҷикистон кишвари сероб буда дорои 13 000 пирях, 1300 кӯл, 947 дарё, ҳазорҳо чашма ва обҳои маъданӣ мебошад. аз ҳамин лиҳоз дар асарҳои рассомони Тоҷикистон манзараҳои зебои диёр аз ҷумла пирях, кӯл, обанбор ва руду дарёҳои зиёд тасвир гардиданд. дар асарҳои рассомони давлатҳои Қозоқистон ва Узбекистон бештар фоҷиаи баҳри Арал инъикос гардидааст, зеро яке аз фоҷиаҳои экологии Осиёи Марказӣ аз байн рафтани баҳри Арал мебошад. баҳри мазкур то тамоюли хушшавӣ, калонтарин кӯл дар Осиёи Марказӣ ва чорумин дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта ва аз дарёҳои Сир ва Ому об мегирад. зимнан ҷумҳурии Тоҷикистон аз давлатҳои болооби минтақа буда зиёда аз 60% захираҳои оби Осиёи Марказӣ аз ҳудуди Тоҷикистон сарчашма мегирад. сарчашмаи асосии обҳои Осиёи Марказӣ пиряхҳо буда Тоҷикистон аз ин сарват бой мебошад. масоҳати умумии пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 8500 метри мураббаъ буда қариб 6% ҳудуди Тоҷикистонро ташкил медиҳад ва дар баландиҳои аз 3500 то 7495 метр ҷойгир мебошанд. ҳифзи ин пиряхҳо омили ҳифз ва наҷоти баҳри Арал буда дар асарҳои рассомони давлатҳои Осиёи Марказӣ васеъ инъикос ёфтаанд. Мне очень понравился здешний население, народ, очень добрый, отзывчивый. И я познакомился в вашем музее, мне очень понравилась ваша живопись, действительно, прикладное искусство. Здесь очень разный по тематике, по стиле работы. Мне очень это интересно стало. Мы хотели бы сюда приезжать на этюды, рисовать и на выставки. Ваши художники приезжают на Туркменистан на выставки, и мы, туркменские художники, приезжать сюда, в Таджикистан. дар доираи намоиш ба рассомони иштирокчӣ ва нафароне ки дар ташкил ва баргузории ин намоиш сами назаррас гузоштанд гувоҳнома тақдим карда шуд. бояд тазаккур дод ки намоиши мазкур дар доираи вохӯрии панҷуми машварати сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва ҷаласаи навбатии шӯрони сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти Арал роҳандозӣ гардидааст ки тӯли 2 рӯз идома меёбад.